алайкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар ҷамоати деҳоти Чагами ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қарор дорем. Ноҳияи Шуробод. Имрӯз 28 март мо рости гап тӯй рафтем асту. Бояд мо анақа бигзарем бародаро. Худованд нигоҳдор мебошад. ҳавораш зад дорем кам дарига борон камтар аст. Шаст камтар бояд бигзарем. Мошино дар ӯ тараф мондагиянд. Мошиное ки бояд мо бигзарем мо дар ин пара истодагием. мо омадем як-ду се лаҳозир гузаштем. Ана насиб кардаш як-ду сели дигара бояд бигзарем. ҳаво дар хатти зеб аст. Худованд нигоҳдор мебошад. дар ҳақиқат сел аст. Сел ҳам омада сиёҳ мебояд анақа бигзарем. Худованд нигоҳдор мебошад. Тарага сел кам шав бана вақт ол тараф бигзарем. Мошиное ки дар он тараф ҳастанд нигоҳ кунед азиз. Дар он тараф онҳо ҳам интизоранд ки бояд ба тарафи роҳ гузашта ба дохили деҳа раванд. Ва мо аз дохили деҳа азм дорем то ба шаҳри Хохтар расем. Ана сел специало. Молодец, молодец. Не, туграй. рости гап дӯстони азиз, ин селера ки мо айни ҳол гузаштем дар таърихи масалан ронандагӣ, дар таърихи анам хеле сафарҳои дуру дароз бори дуюм аст ки ман рости гап ҳамин хеле ҷора гузаштам. Рости гап ҳеҷ каса бовариш набуд. Аз ин тараф машинои истодагӣ ҳама аз боло нигоҳ мекарданд. Мо таваккал ба худо кардем, ба ҳамон дурун дур омадем. Рости гап онҷара гузаштем. Соли 2018 ҳамин ҳолат дар ноҳияи Сангвор дар Тавилдара шидагӣ буд. ҳамон 1 июл ҳамин хел сели калон омадагӣ. Анҷа вақте ки мегзарам то капота ов мечаха. Не ки ин хел сели калон набуд. Рости гап хеле гузаштагӣ набудам. Ин қадар сели калоне ки мо коре кардем, кӯшиш кардем ки ба қадри ана мо ову ва он нафаре ки боло моро нигоҳ мекардам мегуфтам ба ин тараф бигзарам, мо коре кардем ҳамҷара гузаштем.